Ассаламу Алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин савдо, ҳама каса бародаро як бор дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 13 мошини фуруши аз шаҳр ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб бо нархҳои дастрас, навора бародар та охира тамошо кун. Ва бародарое ки мошини фуруши замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат дӯстон, рақамои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо Ватсапп ҳастай, ба мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Бародаро, раҳмат барои дастгириётон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. Зинда ва сарбаланд бошен. фикротона ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. Курси имрӯза бошад дӯстон 1000 рубл 148 сомони тоҷикия. Навори имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. Якам мошини фуруши ҳастай бародаро, ваз 21099 соли барориш 1994, кузов седанай, абиё мотор боша 1.5 сӯзишворӣ бо 6 бензин газай, коробкаш механика. Бошин гуфта 100% кашишш зури бадай, документош буд шидагияй, срочно фурӯхта мешава. Айни ҳол қарор дора мошин дӯстон дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 9000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 60000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед, алиш ҳам мешава ба ягон телефон ё ягон намуд мошин дига вариантҳо бошад пешниҳод кунед. Барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фуруши ҳастай Nissan Sanyан соли барориш 2007 сол дар кузофи седан, абиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега 1 сола ҳуҷҷат дора, масъала антифриз нав, балоношам навай, як даст гаштагиай мошин гуфтай сабаби фурӯхтаном фавран гуфтай сумум дар кора, ба ҳамин сабаб мефурӯшум. Айни ҳол бародарон мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 49000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 328000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешава. Барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Сеюм мошини фуруши ҳастай Opel Astra F соли барориш 1996 дар кузофи седан, абиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш варид надора, ягон ҷош срочно сум дар кора фурӯхта мешава. айни ҳол қарор дора мошин дар шаҳри ҳисор бародаро ва нархша боша гуфтеса 32000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 214000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешава. барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экран буда муроҷиат кунем бародаро ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фуруши ҳастай BMW 3 серия S соли барориш 2000 солай, кузов седан, абиё мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш фақат мешини ҳайш мекунӣ, тамом фавран фурӯхта мешавад. дӯстон, мошин қарор дора дар шаҳри Душанбе, айни ҳол ва нархша боша гуфтесай 39000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 261000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешава. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро, рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. лайкгузориро бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. панҷум мошини фуруши ҳастай Kia Sportage соли барориш 2014 сол дар кузофи кроссовер, абиё мотор боша 2.0 сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мега соҳибаш ягон камбудӣ дард надора, фавран фурӯхта мешава сум дар корай. айни ҳол мошин қарор дорад бародаро дар ноҳияи ҷайҳун ва нархша боша гуфтесай 125000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 837000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора, арзон мекунем. барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи хубуш кадай мошинай даст натен. шашум мошини фуруши ҳастай Tayota Camry соли барориш 2004 сол дар кузофи седан, абиё мотор боша 2.4 сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш мотор, коробка ягон дард надора, акклиматри нав дора, срочно фурӯхта мешава. мошин қарор дора дӯстон, айни ҳол дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 58000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешава 388000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзонам мекунемша. барои маълумоти иловагиро бародаро ба даст овардан ба рақамои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фуруши ҳаст Opel Astra F соли барориш 1997 кузуфи хетчбек авио мотор боша 1.6 сӯзи 4 боша бензини холи коробкаш механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега дискои шапалоқ 14 нав задагем акклиматор нав краскаш тоза мошин тоза ягон камбудӣ надора мошина фақат мешини ҳай мекунӣ 9 моҳи дига ҳуҷҷат дора фавран фурӯхта мешавад қарор дора мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри ваҳдат ва нархша боша гуфтесай 38 000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 254 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай муомила дора арзон мекунем шавад барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо ҳаштум мошини фуруши ҳаст Opel Astra G соли барориш 1998 кузуф хетчбек авио мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш акклиматори нав дора балонош боша навай техас мотор то 11 2022 ҳастай фавран фурӯхта мешавад мошин қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи исфара бародаро ва нархша боша гуфтесай 37500 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 251 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай муомила дора арзона мешавад барои маълумоти бештар бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо наҳум мошини фуруши ҳаст Mercedes Benz C-класс соли барориш 1998 кузуф седан авио мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша газ бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад документҳо нав акклиматор нав мотор хадавой коробка редуктор ҳама ҷош соза гуфта камбудӣ нестай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе дӯстон ва нархша боша гуфтесай 58 000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 388 000 рубл харидори конкрет набоша гуфтай бо арзона мешавад барои маълумоти бештара бародаро ба даст овардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед даҳум мошини фуруши ҳаст Opel Astra F соли барориш 1995 кузуф хетчбек авио мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега расход надора 1 сола ҳуҷҷат дора 4 балони нав дора акклиматор нав хадавой боша гуфтай навай 100% моторашам 100% ягон камбудӣ дард надора срочна фурӯхта мешавад қарор дора мошин дар шаҳри душанбе дӯстон айни ҳол ва нархша боша гуфтесай 30 000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 200 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем шавад барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо 11 мошини фуруши ҳастай Tayota Corolla соли барориши 2008 сол кузуфи универсал мотор 1.5 сӯзишворӣ боша бензини холия коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш 11 моҳи дига танировка ҳуҷҷат дора расходи бензинаш 10 литр қади гуфта 130 км мегарди мошин беҳад гуфта кам расходай равишам зурай камбудӣ надора срочна фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе бародаро ва нархша боша гуфтеса 67 000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 448 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай мархамат занг бзанен беҳуда занг назанен нархи охирша аввал хушрӯ фикр кун ба занг бзан барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо 12 мошини фуруши ҳаст Daewoo Nexika соли барориш 1996 кузуфи седан авио мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш 1 сола пурра ҳуҷҷат дора 4 балони нав дора фақат як краска мега гуфта камтар тамом дига камбудӣ нестай срочна фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дора дар шаҳри душанбе бародаро ва нархша боша гуфтесай 13500 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза гардонем 90 000 рубл мешавад харидори бо аниқ боша гуфта арзона мекунем шавад барои маълумоти иловагира дӯстон ба даст овардан ба рақамои дар рӯи экранда муроҷиат кунем ва маълумоти аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед 13 мошини фуруши ҳаст Opel Vectra A соли барориш 1995 кузуфи хетчбек авио мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензини холи коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш бензини холия ҳуҷҷатҳои солона надора мотор простоя салон тозай д аэробаг ABS д электропакет дора кузуфш беҳад тозай пусидагӣ надора чашкиёш радной мотор хадавой акклиматор балоно 100%
фавран фурӯхта мешавад сум дар кора гуфтаи бародар. айни ҳол қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе бародаро ва нархша боша гуфтаестай 23000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 154000 рубл. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шуммо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо мисли ҳарвақта имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда ва сарбаланд бошен. бародаро дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳаррӯза эълонҳоиро ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яке мо ва шумо бошад. хайр.